ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Суҳробшо Давлатзода, Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Қурбонали Сатторов. Салом. сафари кории раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯз дар шаҳри Санкт-Петербург идома ёфт. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Санкт-Петербург ҳамроҳи роҳбарони ҳайатҳои парламентии кишварҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маросими гулгузорӣ дар оромгоҳи ёдгории Пискарёв иштирок намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамин ҷо дар назди лавҳаи хотиравии сарбозони қаҳрамони тоҷикистонӣ, ҳимоятгарони шаҳри Ленинград дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ гулдаста гузошта ба хотираи шоҳидон арҷ гузоштанд. имрӯз дар доираи чорабиниҳои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Мавлен Ашимбаев мулоқот анҷом дод. дар мулоқот ҳолати имрӯза ва дурнамои муносибатҳои стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Қазоқистон, инчунин робитаҳои байнипарламентии ду давлат мавриди баррасӣ қарор дода шуд. сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаев ба Тоҷикистон дар соли 2024 ва ба имзорасии аҳднома дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ миёни ду кишвари бародар рӯйдоди муҳим дар таърихи муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ гардид. ҷонибҳо аз раванди рушди бемайлони ҳамкории сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо оид ба дурнамои таҳкими ҳамкории ду давлат дар бахшҳои гуногун, аз ҷумла тақвияти минбаъдаи равобити байнипарламентӣ ибрози назар карданд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қасри Таврии шаҳри Санкт-Петербург дар кори ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии кишварҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. дар кори ҷаласа раисони парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Узбекистон ва Федератсияи Россия иштирок намуданд. дар доираи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарӣ чанд лоиҳаи қонунҳои намунавии ассамблеяи байнипарламентии кишварҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, аз ҷумла дар бораи баҳодиҳии кадастрии давлатӣ, технологияҳои зеҳни сунъӣ, ворид намудани тағйирот ба ҷанбаи рақамикунонии кодекси намунавии таълим дар давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар санадҳо баррасӣ гардиданд. вобаста ба масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарии ассамблеяи байнипарламентӣ муҳокимаронӣ доир шуда қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷаласаи тантанавии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба муносибати 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 иштирок ва суханронӣ намуданд. ҷаласаи тантанавиро раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси шӯрои Федератсияи маҷлиси федеролии Федератсияи Русия Валентина Матвиенко оғоз бахшиданд. сипас зери оҳанги мутантан ба толор нусхаи парчами ғалаба ворид карда шуд. зимни суханронӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамтоёни худ ва ҳозиринро ба муносибати фарорасии ҷашни 80-солагии ғалаба самимона табрик намуда, таҷлили ин санаро аз анъанаҳои муҳими таърихии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил арзёбӣ карданд. намунаи ваҳдат, ҳамбастагӣ ва ҳифзи муштараки сулҳ дар саросари олам донистанд. таъкид карда шуд, ки дар солҳои ин ҷанги пурфоҷиа танҳо аз Тоҷикистон беш аз 300 000 нафар ба майдони муҳориба рафта, беш аз 100 000 нафари онҳо дар ин ҷанг ҳалок гардиданд. тақрибан 45 000 сокини Тоҷикистон ба корхонаҳои минтақаҳои дигари собиқ Иттиҳоди шӯравӣ ба кор фиристода шуданд, ки аксарияти онҳо аз он ҷо ба ҷанг рафтанд.
карданд. ҷанговарони тоҷик дар ҳама муҳорибаҳои шадиди ҷанги бузурги ватанӣ аз ҷумла мудофиаи Москва, қалъаи Брест, Киев, Смоленск, Одесса, Севастополь ва дигар шаҳрҳо, инчунин дар муҳорибаҳои шадиди занҷираи Курск ва озод кардани Ленинград аз муҳосираи ҷонисорона иштирок карданд. Дар баробари ин калонсолон ва наврасону кӯдакон дар ақибгоҳ бо машаққати зиёд шабу рӯз заҳмат кашида ҳамаи захираҳои мавҷудаи моддию техникӣ ва инсониро барои таъмини эҳтиёҷоти ҷабҳа сафарбар карда буданд. Мардуми Тоҷикистон дар ҳама солҳо бо вуҷуди дар шароити бисёр вазнин қарор доштан даҳҳо ҳазор нафар занону кӯдаконро аз ҷумҳуриҳои дар хатти ҷанг қарор дошта қабул карда нисбат ба ҳамаи онҳо ғамхорӣ зоҳир намуданд. Бо ифтихору қаноатмандӣ таъкид карданд ки Тоҷикистон дар қатори дигар халқҳои собиқ Иттиҳоди шӯравӣ дар ғалабаи бузург саҳми арзанда гузоштааст. Дар ҷаласа ҳамчунин роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, котиби генералии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, намояндагони ташкилоти собиқадорон, маъмурияти шаҳри Санкт-Петербург ва ассамблеяи байнипарламентии ҷавонони ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. Дар Фарҷом ба иштирокдорони ҷаласаи тантанавӣ барномаи фарҳангӣ бахшида ба 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 намоиш дода шуд. ёдовар мешавем ки дирӯз дар ҳошияи ҷаласаи шӯро ва ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербург раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси шӯрои федератсияи Маҷлиси федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. Дар мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Россия ки дар рушду тавсеяи мунтазами онҳо талошҳои муштараки сарони ду давлат нақши калидӣ доранд баррасӣ гардид. Таъкид шуд ки саҳми робитаҳои байнипарламентӣ аз ҷумла фаъолияти густурдаи комиссия оид ба ҳамкории байни Маҷлиси миллӣ ва шӯрои федератсия дар таъмиқи муносибатҳои бисёрҷонибаи Тоҷикистон ва Россия назаррас аст. ҷонибҳо аз тамоили мусбати рушди ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию гуманитарӣ миёни ду кишвар изҳори қаноатмандӣ намуданд. истифодаи босамари зарфиятҳои мавҷуда дар самтҳои афзалиятноки сармоягузорӣ, саноат, аграрӣ ва илму фарҳанг зарур дониста шуд. Дар вохӯрӣ ҷонибҳо оид ба масъалаҳои дигари рӯзномаи байналмилалию минтақавӣ табодули афкор намуданд. дирӯз ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербурги Россия раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати олии Маҷлиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Танзила Нарбаева мулоқот анҷом доданд. зимни вохӯрӣ ҷонибҳо вазъи имрӯза ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Ӯзбекистонро ки дар заминаи эътимоду боварии мутақобила рушду тавсия меёбад баррасӣ намуданд. имзои аҳдномаи байни ду кишвар дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ рӯйдоди муҳими таърихӣ номида шуд. ҳар ду ҷониб аз тавсияи бемайлони равобити байнипарламентии Маҷлиси миллӣ ва Сенати олии Маҷлис изҳори қаноатмандӣ намуданд. ҷонибҳо ба рушди босуръати муносибатҳои ду давлат дар соҳаҳои мухталифи ҳамкорӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда, густариши минбаъдаи робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитариро муҳим шумориданд. дар идомаи суҳбат доир ба масъалаҳои умдаи минтақавӣ ва байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт. рӯзи гузашта дар шаҳри Санкт-Петербург ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид ки дар он раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷаласаи мазкур инчунин раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси шӯрои федератсияи Маҷлиси федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко ва роҳбарони
тамоми парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат варзиданд. тибқи рӯзнома дар шӯрои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил масъалаҳои доир ба ҷамъбасти фаъолияти шӯрои ассамблеяи байнипарламентӣ дар соли 2024 ташкили мушоҳидаҳои интихобот дар ҳудуди давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил, ҳамкории кишварҳои созмон оид ба таҳкими амнияти назди сарҳадӣ дар марзҳои берунӣ ва дигар масоили ҷорӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. зимни суханронии худ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба натиҷаҳои интихоботи парламентӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ибрози назар карда, аз кори мушоҳидони байналмилалии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил изҳори қаноатмандӣ намуданд. мавзӯи дигар. дар натиҷаи татбиқи принсипи сиёсати дарҳои кушода, эътирофи Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳиби истиқлолу дунявӣ ва демократӣ такони тоза касб намудааст. Бахшида ба сисолагии барқарорсозии муносибатҳои дипломатии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Кувайт бо ибтикори сафорати давлати мо дар ин кишвари арабӣ ҳамоиши тантанавӣ доир гардид. Гузориш дар ин хусус. 15 апрели соли 2025 бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Кувайт бахшида ба сисолагии истиқрори муносибатҳои дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Кувайт дар толори бошукӯҳи меҳмонхонаи Сант Реджиси Кувайт пазироии расмӣ доир карда шуд. Дар таҷлили ин санаи таърихӣ аз ҷониби Тоҷикистон муовини якуми вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Исматулло Насреддин иштирок ва суханронӣ намуд. Зикр гардид ки тӯли 13 сола робитаҳои бародаронаи Тоҷикистон ва Кувайт бар асоси эҳтироми якдигар, ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва талошҳои муштарак баҳри таҳкими сулҳу субот дар минтақа ва сартосари ҷаҳон шоҳиди рушди бемайлон гардид. давлати Кувайт яке аз шарикони боэътимоди Тоҷикистон дар ховари миёна буда, кишвари мо худро барои Кувайт ҳамчун дӯсти боварибахш дар Осиёи марказӣ собит намудааст. таъкид гардид ки табодули сафарҳо дар сатҳҳои гуногун аз ҷумла муколамаи сиёсӣ сатҳи олӣ дар доираи сафарҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Кувайт, алалхусус гуфтушунидҳо бо амири давлати Кувайт аъло ҳазрат шайх Мишъал ал-Аҳмад ал-Ҷобир аз-Сабоҳ барои густариши робитаҳои фарогири соҳаҳои мухталифи мавриди эҳтимоми тарафайн мусоидати назаррас менамояд. аз ҷониби Кувайт ҳамчун меҳмони фахрӣ муовини вазири корҳои хориҷии давлати Кувайт оид ба умури Осиё Саҳим Исо Ҷавҳар Ҳаёт иштирок ва суханронӣ кард. дар ин чорабинии тантанави роҳбарони намояндагиҳои корпуси дипломатӣ, вазорату идораҳо, бахши хусусӣ, ширкатҳои сайёҳӣ ва масъулини доираҳои тиҷоративу сармоягузорӣ, фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ, тоҷикони бурунмарзӣ, донишҷӯён ва намояндагони васоити ахбори омма ба таври васеъ иштирок намуданд. шоёни зикр аст ки дар ин чорабинии тантанавӣ маросими муаррифии китоб бахшида ба сисолагии барқароршавии муносибатҳои дипломатӣ байни ду кишвар зери унвони Тоҷикистон ва Кувайт дар тӯли 30 сол ки бо ташаббуси сафорат бо забони арабӣ дар нашриёти Алқабаси давлати Кувайт тоза ба чоп расонида шуд, сурат гирифт. китоби мазкур муҳимтарин рӯйдодҳои муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Кувайтро дар бар гирифта, хонандаро бо таърихи ташаккулёбӣ ва рушду таҳкими муносибатҳо дар тӯли 3 даҳаи гузашта ба таври васеъ ошно месозад. дар фарҷоми таҷлили ҷашни 30-солагии муносибатҳои дипломатӣ дар назди доираи васеъи намояндагони васоити ахбори омма ва шабакаҳои телевизионӣ, муовини вазири корҳои хориҷии давлати Кувайт Ҷавҳар Ҳаёт ва сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Кувайт Зубайдулло Зубайдзода бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ мусоҳиба намуданд. инчунин сафирони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Хитой, Италия, Эрон ва чеҳраҳои барҷастаи кишвари иқомат роҷеъ ба таассуроташон бобати муносибатҳои наздику бародаронаи Тоҷикистону Кувайт дар назди васоити ахбори омма ибрози андеша намуданд. имрӯз дар доираи таҷлили рӯзи пойтахт дар шаҳри Душанбе намоишгоҳи васеъи корхонаҳои истеҳсолии шаҳр баргузор гардид. дар ин намоишгоҳ ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташкил шуд, даҳо корхонаҳои шаҳрӣ фаъолона ширкат варзида маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд.
تجلیل از روز پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه و برگزاری نمایشگاه وسیع کارخانه‌های 3 ساله در آزمون بهترین کارخانه صنعتی پایتخت. چورابینی که با مقصد معرفی اقتدار صنعتی پایتخت و دستگیری استحصال کنندگان محلی راه اندازی شده بود، در آن فضای ادانه و روحیه سازندگی احساس می‌گردید. نمایشگاه با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه تشکیل گردیده، در آن بیش از 51 کارخانه‌های 3 ساله شهری فعالانه شرکت ورزیده محصولات خود را از بخش‌های گوناگون از جمله از صنعت سبک تا 3 ساله تکنولوژی معاصر به نمایش گذاشتند. زمانی که حکومت به فعالیت 3 ساله پرداخت کرد، نزد شرکت از جانب رهبریت دولت و حکومت جمهوری و رئیس محترم شهر همین خیلی وظیفه‌های گذاشته شدند که ما باید محصولات استحصال کرده پیشنهاد میزاجنامون میگیم که تواند پیش از همه رقابت پذیر باشد، به صادرات نگرانی داشته باشد و همون استحصال تاجیکستان بودن خود رو نشان دهد. ما به همین هدف ها رسیدیم. می شود گفت که پای همین هدف ها رفته ایستادیم. می شود گفت که این زمان موقع خودمون رو یافتیم و بازار جمهوری رو با محصولات واقعا تازه و با صفت تامین نموده ایستادیم. هدف اساسی نمایشگاه نه تنها تجلیل دستاوردهای صنعتی بلکه مساعدت به معرفی برندهای وطنی، جلب سرمایه و تبادل تجربه 3 ساله در برگزاری آزمون مذکور می باشد. غالبان آزمون بهترین کارخانه صنعتی شهر دوشنبه باشد. فردا ضمن برگزاری تجلیل از روز پایتخت در شهر دوشنبе قدردانی کرده می شوند. Швейной фабрики Точтекс, а также автор национального бренда Фасонак детской одежды и Джатсо взрослой одежды. Наша фабрика существует уже 5 лет, и мы шьем не только под собственные бренды, но также принимаем заказы под ключ, экспортируем наши товары и шьем внутри Таджикистана. Наша фабрика оснащена новейшими технологиями и опытными специалистами, которые смогут выполнить ваш заказ качественно и по приемлемой цене. امروز در نمایشگاه اکسپو که در شهر دوشنبه برگزار شده است، جسیکای پیله تاجیک محصولات وطنی خود را به نمایش گذاشته. اساس کار جسیکای پیله تاجیک این سر و کار با خواجگی ها و پیله پروران جمهوری می باشد و نیز ما در کارخانه برای جلب زنان و دختران خانشین و تیار نمودن و بافت در اطلس و ادرس جلب نمودیم و این زمان در کارخانه زیاده از 50 زن و دختر جوان کار میکنند و اینچنین ما در خود کارخانه به استحصال رشته ابریشم مشغول می باشیم و رشته رو استحصال می نماییم. نمایشگاه کارخانه‌های 3 ساله ثابت نمود که اقتدار 3 ساله شهر دوشنبه در حال رشد قرار داشته، در نوبت خود می توانند با محصولات رقابت پذیر و جوابگو به طلبات زمان به بازار داخلی و خارجی وارد شوند. خاصه برگزاری روز پایتخت با چنین رویدادهای مهم اقتصادی و فرهنگی نشان می دهد که شهر دوشنبه نه تنها مرکز سیاسی و فرهنگی بلکه یکی از مرکزهای مهم استحصالی کشور به حساب می رود. шаби гузашта дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон оид ба футбол ки дар ҷоми Осиё 2025 дар Арабистони Саудӣ муваффақона баромад карданд, аз Давҳа ба ватан баргашт. Истиқболи таърихсозони навраси тоҷик дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо шаҳомат сурат гирифт. фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе шоҳиди бозгашти боз як гурӯҳ таърихсозони футболи тоҷик шуд. дастаи наврасони то 17 солаи Тоҷикистон баъди баромади арзанда дар қаҳрамонии Осиё 2025 ва ба даст овардани рохати чемпионати ҷаҳон ба ватан баргашт. ба ҳамаин муносибат дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахт маросими бошукӯҳи пешвози футболбозон барпо гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ба варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон ва шахсони расмию наздикони бозигарон самимона ва зери садои карнаю сурнай тими наврасони кишварро истиқбол гирифтанд. масъулин зимни маросими пешвоз
از توجه خصوصی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی به ورزش رقم 1 سیاره یادآور شدند. قید گردید که برآمد یکچین نورسان تاجیکستان در چمپیونات آسیا و به دست آوردن راحت چمپیونات جهان در عرفه تجلیل روز جهانی فوتبال که با تشبث رئیس فدراسیون فوتبال تاجیکستان پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی 25 می اعلان شده است، تحفه نیک ارزیابی می‌گردد. مسئولین شهرداری دوشنبه باشد در نوبت خویش کلی بازیگران و ستاد مربیان منتخب نورسان مهن را به این نتیجه عالی مبارکباد گفته به آنها در چمپیونات جهان برای کامیابی تمنا نمودند. It's an amazing situation. It's the first time in my life that بسیار وضعیتی شگفت‌انگیز است برای من و این گونه استقبال را باری اول می‌بینم. افتخار می‌کنم که اینجا هستم و باعث افتخارم است که با تیم منتخب تاجیکستان کار می‌کنم و همچنین خوشحالم که هم فدراسیون و همچنین هواداران تیم ملی به ما باوری داشتند و دارند. البته حضور آنها نمی‌توانست ما را تشویق کند، ولی من و کلی بازیگران دسته محبت و همدلی هواداران را احساس می‌کردیم. در مسابقه مذکور هدف اساسی ما راه یافتن به مرحله حذفی بود و ما با این هدف خویش رسیدیم. زمانی که یک سال قبل من رهبری این دسته را به عهده گرفتم، درک نمودم که بازیگران این تیم خیلی مسئولیت بلند دارند و دستورات من را بدون کمبودی در میدان اجرا میکنند و مهمتر از همه آنها درک نمودند که بازی کردن در هیئت تیم ملی تاجیکستان چه معنا دارد و تا چه اندازه مهم است. آنها خیلی رشد کردند و برای یک مسابقه محتشم‌تر آماده‌اند. و قهرمانی جهان آنها نه تنها برای دایر نمودن بازی‌ها می‌روند، بلکه در جام جهان نیز این نورسان از خود درخت خواهند داد. زمانی که ماه نوامبر ما به وطن برمیگردیم، امیدوارم که باز شاهد یک استقبال گرم و صمیمی خواهیم شد و این نوبت کوشش می‌کنیم که به وطن با نشان برگردیم. من به آینده درخشان این بچه‌ها باور دارم. با به وقتی شب و بریدن باران بهاری نگاه نکرده در صحن فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه حضور سرشمار مخلصان و هواداران فوتبال تاجیک و والدین ورزشکاران دیده میشد. جای تاکید است که دسته نورسان ما در چمپیونات آسیا 2025 با کسب 2 غلبه و 1 باخت از صدر جدول گروه دی به مرحله پلی آف راه یافته، اینچنین امکان اشتراک در قهرمانی جهان را صاحب شد. این فوتبال بازان سومین دسته نورسان تاجیک است که به موندیال راه خط میگیرد. هزار رحمت میگم به همه مخلصانی که ما رو پشتیبانی آمدند در این وقت در وقت بارانی در بگوی شو ما رو پشتیبانی. هزار رحمت میگم و هزار رحمت میگم که ما رو در طول این چمپیونات آسیا مخلص کردن. ما همه دانیم چمپیونات جهان اون وابشه دیگر و طول 6-7 ماهی که ما داریم کوشش میکنیم که تمرین‌های خود رو زیادتر کنیم با خطاگاهی که در این چمپیونات آسیا کردیم کوشش میکنیم که در چمپیونات جهان نکنیم. این پایان هنرنمایی یکچین نورسان تا 17 ساله تاجیکستان در میدان‌های سطح بین المللی نخواهد بود. ما را در پیش چمپیونات جهان میان همین سن و سال انتظار است که از 10 نوامبر تا 2 دکمبر خود همین سال در کشور قطر برگزار می‌گردد. ملی پوشان میهن در ادامه با انگیزه بیشتر آماده شده در این مسابقه سطح بلند تاجیکستان را ارزنده معرفی می‌نمایند. Я думаю, что у всех отличное настроение таджикского народа, и у нас также мы очень рады, что мы вышли на чемпионате мира, мы очень трудились, труд приносит свои плоды, и сегодня мы на чемпионате мира. امیدواران می‌بندیم که در آینده از این فوتبالبازان چهره‌های افتخارآفرین به مثل رستم یتیموف، احتم نظرف، وحدت حنانوف، احسان پنجشنبه، دلشاد وصیف، نوردین دورانوف، منوچهر جلیلوف و دیگران به وای رسیده معرفگری فوتبالی ما می‌شوند. در ولایت سوخت فروم دومی بین المللی سوخت چهارراه‌های راهی بزرگ ابریشم جریان دارد. فروم با مقصد رشد اقتصاد و سودای بین المللی، بلند برداشتن نیروی صادراتی، تقویت همکاری با دولت‌های خارجی دور و نزدیک، جلب سرمایه، واردات تکنولوژی معاصر و معرفی ذخیره و امکانات موجوده گذرانده می‌شود. در ولایت سوخت فروم دومی بین المللی سیاحی با اشتراک نمایندگان 22 منطقه کشورهای داخل و خارج کشور برگزار گشت.
форуми байналмилалӣ таҳти унвони суғд чорроҳии роҳи бузурги абрешим сурат гирифт. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода кулли меҳмонон ва иштирокдорони форумро ба вилояти суғд хайрмақдам гуфта, аз дастовардҳои самтҳои мухталифи хоҷагии халқ, хусусан дар соҳаи сайёҳӣ, рушди он ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо кишварҳои дӯсту бародар дар ҳама самтҳо ёдовар шуд. раиси вилоят ҳамзамон аҳамияти рушди соҳаи сайёҳиро барои вилояти суғд ва умуман кишвар муҳим арзёбӣ намуд. дар ҷараёни форум муаррифии видеоӣ пешкаш гардид ки дар он имкониятҳои ғании сайёҳӣ, иқтисодӣ ва сармоягузории вилояти суғд ба таври возеҳ намоиш дода шуд. тавассути он иштирокчиён тавонистанд бо ҷойҳои тамошобоб ва имкониятҳои фароҳам овардашудаи минтақа аз наздик шинос шаванд. Меня зовут Богданова Жанна. Я представляю Российскую Федерацию, город Екатеринбург. Являюсь непосредственно, работаю в туристической компании. Наша компания нацелена на то, чтобы у нас каждый турист мог путешествовать, даже если не очень богатый, но чтобы смог побывать везде. Поэтому у нас компания развивает именно направление автобусные туры. В чем вижу преимущество прибытия в Таджикистан, что автобусными турами мы можем привезти туристов, тем более мы их уже возим, в Казахстан мы уже возим наших туристов на протяжении 5 лет. На этот год я разработала в Узбекистан тур, то есть это уже близко. И сейчас я смотрю, как это можно уже связать. То есть мою разработку на август месяц тура в Узбекистан, коль это у нас великий шелковый путь, как это связать еще вместе. дар форуми байналмилалӣ намояндагони кишварҳо ва минтақаҳои иштирокчӣ, инчунин коршиносони байналмилалӣ ва роҳбарони соҳаҳои сайёҳӣ, аз ҷумла муовини раиси кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёдулло Салимзода, консули генералии Русия дар Хуҷанд Сергей Лапкин, муовини раиси вилояти Витебски ҷумҳурии Беларус Вячеслав Дурнов, ноиби губернатори вилояти Тюмени Федератсияи Русия Андрей Пантелеев ва раиси раёсати Конвел Груп Дмитрий Колесников баромад намуданд. суханрониҳои онҳо самтҳои асосии ҳамкорӣ ва табодули таҷриба дар соҳаи сайёҳиро дар шоҳроҳи абреши муайян намуда, заминаи мусоидро барои кори минбаъдаи форум фароҳам овард. иштирокчиён изҳори умедворӣ намуданд ки форум ба майдони муассир барои рушди ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва муаррифии мероси беназири шоҳроҳи абрешим табдил хоҳад ёфт ва ба пешрафти соҳаи сайёҳии Тоҷикистон таккуни ҷиддӣ хоҳад бахшид. Я сотрудница аппарата государственной администрации Баткенского района, заведую отделом социального развития. Меня зовут Сатарова Султан. Наш визит, прежде всего, туризм, он привлекает инвестиции в любой город и в любую республику. Поэтому наш сам визит – это улучшение экономического состояния нашего района. С этой целью мы присутствуем здесь. Здесь очень приятно, что здесь находится с города Москва, здесь находится с Тюмени, в тот же момент здесь находится, да, Узбекистан здесь находится, и мы хотели бы здесь обменяться опытом, чтобы привлечь туристов в наш Баткенский район. нимаи аввали рӯзи якуми кори форум дар фазои муколамаи созанда ва табодули афкор гузашт ва барои муҳокимаҳои минбаъда ва кори самарабахш дар рӯзҳои оянда асоси мустаҳкам гузошт. дар ноҳияи Рашт маъракаи кишти картошка идома дорад. хоҷагидорон тасмим доранд ки майдони кишти картошкаро нисбат ба соли гузашта васеъ кунанд. дар мавсими сипарӣ гардида деҳқонон майдони киштро васеъ ва ҳосилнокиро зиёд намуда бобати иҷрои дастурҳои роҳбарияти ҳукумати мамлакат дар самти зиёд кардани истеҳсоли картошка ва таъмини аҳолии мамлакат талош ба харҷ доданд. дар ҳамаи хоҷагии кишоварзӣ ноҳияи Рашт кишти картошка бо сурат идома дошта, кишоварзон ҳар як рӯзи офтобиро самаранок истифода бурда нақша доранд ки кишти картошка сари вақт ба анҷом расонанд. зери истеҳсоли картошка ҳамчун нони дуюм ва маҳсулоти рақобатпазир дар бозор имконият медиҳад ки сатҳи зиндагӣ ба маротиб боло рафта даромаднокии аҳолӣ афзояд. тибқи нақшадурнамои тасдиқнамудаи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, кишоварзони ноҳияи Рашт бояд дар майдони 3153 гектар кишти баҳорӣ гузаронанд ки аз ин 832 гектар ғалладонагиҳо, 250 гектар сабзавот, 417 гектар
зироатҳои техникӣ, 24 гектар алафи хӯроки чорво ва 1630 гектар кишти картошка бояд гузаронанд. ба 12 ҷамоатҳои деҳотӣ аллакай нақшабандӣ гардидааст ва кишти ғалладонагиҳо, зироатҳои техникӣ аллакай ба пуррагӣ ба анҷом расидаанд ва бо мусоид омадани боду ҳавои имсола кишоварзон кишти картошкаро ба роҳ монданд, ки дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳотии ноҳия ба пуррагӣ кишти картошка идома ёфта истодааст. меҳнати аҳлонаи мардуми заҳматқарини ноҳияи Рашт ба рушди соҳаи кишоварзӣ ва баланд шудани сатҳи никоҳволии сукунони минтақа мусоидат менамояд, ки ин аз ҳадафҳои паёми сарвари давлат дар самти таъмини амнияти ӯзуқаварии кишвар бармеояд. ноҳияи Рашт 4 хоҷагии деҳқонӣ тухмипарварӣ вуҷуд мебошад, ки барои парвариш ва нигоҳубини картошкаи тухмии ба боду ҳавои минтақа мутобиқ парвариш мекунанд ва ба хоҷагиҳои деҳқонӣ дастрас менамоянд. ва инчунин аз ҳисоби вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноҳияи Рашт имсол 50 тонна картошкаи хушсифати тухми ҷидо гардида буд, ки аллакай дастраси кишоварзон гардид ва аз фурсати муносиб боду ҳавои муносиб истифода бурда рӯзҳои наздик кӯшиш мекунем, ки он нақша дурнамое, ки ба уҳда дорем ба пуррагӣ ва бо сифат ба анҷом расонем ва техникаҳои кишоварзӣ ҳам дар ҳолати омода бошанд. Шабонарӯзӣ пайи анҷоми нақшадурнамо дар ҳамаи ҷамоатҳо кору фаъолият намуда истодаанд. иқлими ноҳияи Рашт барои парвариши истеҳсоли картошка мувофиқ мебошад. ҳамасола деҳқонони ноҳия тавассути дастрас намудани тухмиҳои хушсифат ва анҷом додани корҳои зарурии агротехникӣ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои мамлакат ҷамъоварии хӯроки чорво идома дошта, ҷиҳати саривақту беталаф ғундоштан ва захира намудани он барои зимистони солҳои 2025-2026 тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. маъракаи алафдаравӣ дар хоҷагии чорводорӣ Бобои Шарифбек идома дорад. хоҷагидорони соҳибтаҷриба дарави майдони Юнучқазоро саривақт анҷом дода, онро бастабандӣ ва барои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 захира мекунанд. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои мамлакат ҷамъоварии хӯроки дурушти чорво идома дошта, ҷиҳати саривақту беталаф ғундоштан ва захира намудани он барои давраи зимистони солҳои 2025-2026 тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. маъракаи ҷамъоварии хӯроки дурушти чорво дар хоҷагии чорводории ҷамъияти дорои маслиҳати маҳдуди Бобои Шарифбек бо суръат идома дорад. барои анҷоми ин кор техникаҳои соҳавӣ, инчунин олоти алафдаравию алафҷамъкунӣ ва техникаҳои муосири гуногуни кишоварзӣ сафарбар карда шудааст. соли равон дар заминҳои хоҷагӣ алафзор нашъунамои хуб дорад ва хоҷагидорон тасмим доранд, ки хушоки дурушт ва дигар намуди хӯрокиро барои чорво аз ин заминҳо ба қадри зарурӣ захира конанд. аҳли заҳмат бо истифода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда захираи хӯроки чорворо барои давраи зимистон ба роҳ монданд. вобаста ба ин ҳамасолон нақшаи дурнамои ҷамъоварии хӯроки чорво дар хоҷагӣ зиёд мегардад. имсол вобаста ба хуб омадани обу ҳаво, сабзиши алафҳои табиӣ ва юнучқа нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар аст ва хоҷагиҳои чорвопарвар ҷамъоварии хӯроки чорворо барвақтар оғоз намуданд. бо сифату барзиёд ҷамъоварӣ намудани алафҳои табиӣ ва юнучқаю дигар намуди коҳу беда самараи воридоти техникаҳои кишоварзӣ маънидод мегардад. бо баландбардоштани сифати хӯрокӣ маҳсулнокии чорво зиёд мегардад. инчунин сифати маҳсулоти аз он ҳосилшаванда ва қобилияти такрор истеҳсолкунии он низ беҳтар гардида, вайроншавии мубодилаи моддаҳо ва касалшавии онҳо пешгирӣ мешавад. кишоварзони ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Бобои Шарифбек доми солҳои зиёд аст, ки дар самти ҷамъоварии хӯроку парвариши чорво таҷрибаи ғанӣ доранду дар таъмини аҳолӣ бо гӯшти хушсифат нақши бориз мегузоранд. соҳаи чорводорӣ барои таъмин намудани аҳолӣ бо ширу гӯшт ва дигар маҳсулоти мавриди ниёзи мардум равона гардидааст. кишоварзони хоҷагии мазкур талош доранд, ки дар ҷумҳурӣ бо заминагузорӣ ба рушди минбаъдаи чорводорӣ, дар зиёд кардани истеҳсоли гӯшту шир ва қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулот нақши муҳим дошта бошанд. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои имконият ва иқтидори зиёд
барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. зиёд шудани талаботи сокинон бо маҳсулоти гӯштӣ ва бунёди фермаҳои чорводорӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мегардад ва ин омил дар устувории иқтисодиёти миллӣ таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти парҳезӣ ва дастрасӣ ба он таъсири мусбӣ мерасонад. ҳамин аст ки ба хотири рушди соҳаи чорводорӣ дар кишвар тадбирҳои муҳим амалӣ шуда, соҳибкороне ки ба рушди соҳа таваҷҷӯҳ доранд ҳамаҷониба аз ҷониби ҳукумат дастгирӣ меёбанд. имрӯз дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бахшида ба ҳафтаи илми тоҷик соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 700-солагии ҳофизи Шерозӣ конференсияи илмию амалии ҳайати устодон, унвонҷону аспирантон, докторантон аз рӯи ихтисоси PhD, магистрон ва донишҷӯён баргузор гардид. дар кори конференсияи илмию амалии роҳбарияти донишкада устодону донишҷӯён ва меҳмонон аз Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон иштирок намуданд. меҳмонон сараввал аз намоиши дастовардҳои устодону донишҷӯёни муассиса дидан карданд. зимни натиҷагирӣ аз корҳои илмии таҳқиқотии ҳайати олимон, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкада иброз гардид ки илму маориф ва фарҳанг чун падидаҳои бузурги башарӣ дар ташаккули маънавии ҷомеа, тарбияи насли наврас, шинохти рисолати таърихӣ, густариши эҳсоси ватандӯстӣ ва худшиносию худогоҳии миллӣ таъсири амиқ мегузоранд. аз самари сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, илму маориф ва фарҳанг дар замони истиқлолият ба рукни муҳими сиёсати иҷтимоии ҷумҳурӣ табдил ёфта, ҳамчун ҷавҳари ҳастии миллат, равшангари масири давлатдорию давлатсозии мо гардиданд, гуфта шуд дар ҳамоиш. бештар маърузаҳои ки дар чорабинии мазкур, дар чорабинии илмии мазкур пешбинӣ гардиданд, аслан равона гардиданд ба ҳифзи пиряхҳо. ин аслан аз самти кафедраҳои ҷомеашиносии донишкада ва кафедраҳои соҳавии донишкада бошанд. бештари мавзӯъҳои илмие ки пешбинӣ шудаанду муаррифӣ мекунанд, ироа мегарданд, онҳо аслан самти фаъолияти фарҳангу санъати миллии Тоҷикистон, рушду нумӯи он ва инчунин нигаҳдориву аз навбарқароркунии расму оинҳои миллӣ, нигаҳдошти фарҳанги миллӣ ва ҳамчунин дар ҳамин замина ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани фарҳангу арзишҳои миллии тоҷиконро дар бар мегиранд. баромадкунандагон қайд карданд ки таҷлили рӯзи илми тоҷик баёнгари он аст ки фазои маърифатию маънавии ҷумҳурии мо дар садаи нави таърихӣ рӯ ҷониби падидаҳои илмию фарҳангӣ дорад ва устувор гардидани мавқеи илм дар соҳаҳои иқтисод ва иҷтимоиёти мамлакат нишони натиҷаҳои илмии олимони тоҷик дар замони соҳиби истиқлолӣ мебошад. солҳои охир бо мақсади дастгирии илмҳои бунёдии барномаҳои алоҳидаи давлатӣ ҳам дар соҳаи маориф ва ҳам дар бахши илм амалӣ мешаванд. дар конференсия ки аз 18 то 25 апрел давом мекунад, дар мавзӯъҳои гуногун беш аз 400 мақолаи ҳайати олимон ва устодону донишҷӯён мавриди баррасӣ қарор дода мешаванд. фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2025 дар шаҳри Душанбе идома дорад. дар рӯзи панҷуми фестивали мазкур се намоишномаи озмунӣ пешкаши ҳайати ҳакамон ва роғибони санъати театрӣ гардонида шуд. қисмати зан ҳамин гуна ном дорад намоишномаи театри мусиқӣ драмавӣ ба номи Маҳмуҷон Воҳидов дар ноҳияи Ашкӣ ба фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2025 пешниҳод шудааст. ин асари саҳнавии рӯзи панҷуми ҷашнвораро дар театри таҷрибавии тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммаҷон Қосимов оғоз бахшид. спектакл аз рӯи асари нависандаи рус Валентин Красногоров дар таҳияи Хушнуд Дадаҷонов ба саҳна гузошта шудааст. устувории оилаву эҳтироми ҳамдигарӣ ва тарбияи фарзанд мавзӯи асосии ин намоиш аст. мақсад намоишнома ҳамон аст ки мардон дар ҷодаи зиндагӣ кӯшиш бикунанд ба номуси зан бисёртар бозӣ накунанд. занро ҳамчун модар, ҳамчун хоҳар, ҳамчун духтар нигоҳ карда бошанд ва умуман бо як зан зиндагӣ кардагӣ бошанд, фарзандони худа бо эҳтиром калон карда бошанд, бо эҳтиром тарбия карда бошанд, чунки тарбияи асосӣ ба фарзанд мо медодагӣ аввал мо бояд худамон тарбия кунем, яъне ки фарзанд он чизе аз мо меомӯзад ки
ҳамн чиза бинад аз падару модар. фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту бо мақсади рушди драматургия ва санъати театри миллӣ, эҷод ва пешниҳоди асарҳои баландмазмуни ватанӣ, такмили маҳорати касбии коргардонҳо, ҳунармандон ва рассомон дар 2 сол як маротиба доир мешавад. Имсол ин ҷашнвораи театрӣ то 21 апрел давом карда 18 театри касбӣ беҳтарин намоишҳоеро ки давоми солҳои 2023-2024 рӯи саҳна овардаанд, манзури тамошобинон менамоянд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки соли 7 аст роҳандозӣ гардидааст дар баробари дарёфти чеҳраҳои нави санъаткору ҳунарманд инчунин анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановатини ёгонро эҳё мекунад. Аз ин рӯ довталабони ин озмун ҳамасола зиёд гашта талош мекунанд ки бо нишон додани ҳунари хеш пирӯз гардида ба даврҳои дигари озмун роҳ ёбанд. гузориши ҳамкорони мо аз рафти баргузории озмун аз ноҳияи Қободиён омода шудааст. дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Қубодиён 40 довталаб барои рақобату пирӯз шудан ширкат варзидаю миёни ҳам сабқат карданд. дақиқан озмуни мазкур тавонист ҷавонони ҳунармандро аз тамоми гӯшаю канори ноҳия гирд оварад, зеро иштирокчиён хуб ҳунарнамоӣ кардаю маҳорати баланди овозхониву навозандагии хешро назди аъзои ҳакамон нишон доданд. дар воқеъ ташкили чунин озмунҳо барои ҷавонон ва истиқоматкунандагони махсусан ноҳияҳои дурдасти кишвар як имконияти хубе баҳри рушди ҳунару малака мегардад. дар озмуни имрӯза асосан онҳое иштирок намуданд ки ҳунару маҳорати баланд доранд, аммо барои истеъдоди худро муаррифӣ кардану пешкаши мардум гардонидан имконияте надоштанд. озмуни имрӯза бошад барои онҳо як шароити хуберо фароҳам овард, то худро муаррифӣ карда ҳам сазовори ҷойҳои намоён гарданду ва ҳам рохат ба даврҳои баъдӣ озмун гиранд. дар коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров маҳфили навбатии илмиву адабии ганҷи сухан баргузор гардид. ин озмун дар муассиса бо ширкати чеҳраҳои шинохтаи илмиву фарҳангии минтақа мунтазам доир карда мешавад. гузориш дар ин хусус. нишасти 226-умини маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан дар коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров баргузор гашта, мазмуну муҳтавои он ба ҳафтаи илми тоҷик бахшида шуд. роҳбари маҳфил адабиётшинос Саидумрон Саидов дар баробари ифтитоҳи маҳфил ҳамзамон аҳамияти фарҳангӣ ва адабии нишастро таъкид намуд. директори коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи аллома Бобоҷон Ғафуров дар бораи нақши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди илму маориф дар кишвар ҳарф зада гуфт ки зиёда аз 200 ҳуҷҷати муҳиме ки дар даврони истиқлолияти давлатӣ вобаста ба соҳаи илм қабул шуд, ҷиҳати рушди илми ватанӣ, беҳтар намудани заминаи моддиву техникӣ ва баландбардоштани сатҳи маънавиёти аҳли зиё нақши калидӣ гузошт. хушбахтона баъди барқарор шудани робитаҳои хуби сиёсиву дипломатӣ бо кишварҳои ҳамсоя чанд маҳфили ганҷи сухан нишасти он дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам баргузор гардид. мо тавассути ин маҳфил ба дӯстдорон, ба иродатмандон, ба ихлосмандони шеъру адаб, сухан ва ҳамчунин ба насли рӯ ба камол, ба наврасони ҷавонон оид ба дастовардҳои тоҷикистони соҳиби истиқлол аз падидаҳои сиёсиву иҷтимоии Тоҷикистон, кишвари азизамон ба сухан мегӯем.
ҳамчунин бобати мавзӯъҳои пешвои миллат ва рушди илм дар тоҷикистон, нақши осори бадеии устод Садриддин Айнӣ дар тарбияи ахлоқии ҷомеа, маърузаҳои пандомез шунида шуда, навгониҳои илмиву адабӣ, аз ҷумла китобҳои тозанашри аҳли адаб низ муаррифӣ гаштанд. аз ҷумла шоир ва муҳаққиқ Баҳром Мирсаидов дар поёни баромадаш китобҳои тозанашри худро муаррифӣ карда, нусхае ба китобхонаи коллеҷи омӯзгории Донишгоҳи Давлатии Хуҷанд ва нусхаи дигарро ба роҳбари маҳфил ҳадия намуд. барномаи адабии донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ суруду оҳангҳои дилнишини санъаткорони варзида ба маҳфили ганҷи сухан ҳусну тароватӣ тоза бахшед. хабарҳо аз хориҷи кишвар. Дар Сингапур воситаи нави тавлиди нерӯи барқро кашф карданд. Ба олимони ин давлат муяссар шудааст ки аз қатраҳои борон энергия ҳосил кунанд. нишонаҳои як шаҳри қадимӣ дар